BMW соли барориш 2007 американка дӯстон, рангош родной аз они худаш. Намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш автомат, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, бортош компютер, климат-контрол, мультирул, калиташ стоп старт. Пробегаш 314 000 километр пробег. Мультирул, рулош лифт дӯстон, сиденияҳошам лифт. Сиденияҳош кожаный, аболи сиденияҳош мехи рӯйкашҳои замонавӣ кишидаги, боз люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Мотор се дӯстон, вальватрон випски наваш. Сӯзишвориш газ, бензин. Газаш евро 4. Расход чанте? Расход 10 литр ки 70 километр мегардад. Газ киди, а? Дохили шаҳр ба. Расходаш 10 литр газ киди 70 километр дохили шаҳр ба. Берун аз шаҳр 90 то 100 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 82 78 74. Opel Бечке соли барориш 96. Намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег 359 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Ҳаволи сидениҳо рӯйкашҳо кишидагӣ. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанте? 10 километр. Расходаш 10 километр 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 27 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 626 73. Hyundai Granger соли барориш 2012 дӯстон. Ин соҳибашон гуфтаанд Хуҷанданда якта, ҳамин бозоранда, ҳамин Granger якта дӯстон. 2012 солаш. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳош электроника, сиденияҳош лифт, коробкаш автомат, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений дӯстон. Обогрев сидений, коробкаш автомат, инҷа бортош компютер, климат-контрол, мультирул, рулош лифт, ҳама наворотҳои ин замона, калиташ старт-стоп. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Пробегаш 191 000 километр пробег дӯстон. Ин кожаный а сидениё? Сидениёш кожаный дӯстон. Аввалаш мехе рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ, техосмотрош нав, санҷи техники нав гузаштагӣ, як маҳ шудагиш не оли гузаштагиш. Дохили салони қафои мошин Сиденьеҳои қафошам обогрев сиденье қафош. Кондиционер, пансионер ҳамаша регулировка карда мешавад мана дӯстон. Салоношам ҳолатош хуб. Мана мана. Яъни мини барчаош мана. Бисёр ҳолаташ хуб. Мотор 2.4, сӯзишвориш бензин. Расход чандта бензин? Расходаш 9 литр, 10 литр ва 100 километр мегардад. Ва ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 130 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 988 04 37. Opel Zafira соли барориш 99. Намуди берунаи мошин. Мана намуд аз қафои мошин дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначош электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, мултирол, пробег 328 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта? Газ киди. Расход номаълум гуфтосиям. Ин ҳолати мотори мошин. Инҳо даҳта газ киди 85-90 мегардад дӯстон. Нархи мошин 40 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 604 00 82. Сечка Элеганс соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон. Ман ин ҳуҷҷатош, мана оинаҳои сиёҳшишаш то моҳи январи соли 2022 тендовкаош. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначош электроника, коробкаш автомат, титроник, инҷа USB плеер дорад, центр замок, пробегаш 173 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин боз инҷа люкам дорад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон, сиденьеҳош лахта мана. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Ин ҳолати мотори мошин. Расход чандта? Расходаш номаълум гуфтосиям. Нархи мошин 90 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 855 60 00.